ифротгароӣ ва терроризм хатари бузурге аст ки метавонад ҳар ҷомеаи минтақа ва ҳатто ҷомеаи устувортарин ва пешрафтаро вайрон намояд. барои муқобилияти муваффақона бо терроризм ва экстремизм дар ҷомеа шинохт ва дарки моҳияти ҷинояткории ин падидаҳо зарурӣ аст. рӯзи 1 июн дар ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат бо терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025 қабул гардид. дар робита ба ин ҳадаф ва авзои ҷаҳони муосир ва хатарҳои глобалӣ аз ҷумла таҳдиди терроризму экстремизм ба амнияти давлатҳо бо Қувватзода Сайдулло ҳамсӯҳбат мешавем. хуш омадед ба барнома. Ташаккур. нахуст мехостем шарҳ бидиҳед ки терроризм ва экстремизм дар замони имрӯза барои ҷомеаҳои муосир чӣ хатару таҳдидҳои наверо ба бор овардааст? Ташаккури зиёд. Ҳар як давраи тарихӣ дорои мушкилотҳои худ аст, дорои баъзе падидаҳои хоси ҳамон давра аст. аз он ҷумла асри кунунӣ, асри ҷорӣ дорои як қатор мушкилотҳои худ низ мебошад. яке аз чунин мушкилотҳои бисёр муташанниж, бисёр мушкилотҳои мураккаб, паншавии экстремизм ва терроризм ва зиёд шудани шумораи гурӯҳҳо, ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ дар сатҳи сайёра мебошад. албатта терроризм ва экстремизм дар ҳамаи давраҳои таърихӣ вуҷуд дошт, вале шаклҳои онҳо аз шакли имрӯзаи равандҳои экстремистию террористӣ тафовути зиёд доранд. мо видонем ки дар зери мафҳуми экстремизм ва терроризм таҳдиду хатар, зиёдаравӣ, суиқасд, табаддулоти давлатӣ ва ҳуказо дохил мешаванд. чунин амалҳо дар ҳамаи давраҳои таърихӣ вуҷуд доранд. масалан суиқасд ба ҷони шахсони мансабдор, шахсони воломақом дар ҳамаи давраҳои таърихӣ вуҷуд дошт, ёки ба таври зӯрӣ сарнагун кардани ҳокимият дар ҳамаи давраҳои таърихӣ вуҷуд дошт. инҳо ҳамчун яке аз шаклҳои фаъолияти террористии экстремистӣ шинохта шуданд. имрӯза ҳамин чизҳо ҷой доранд, лекин тафовути имрӯза равандҳои экстремистӣ ва террористӣ аз давраҳои дигари таърихӣ дар он зоҳир мегардад ки имрӯз равандҳои экстремистию террористӣ зери пуштибонии махсуси гурӯҳҳои манфиатдор, давлатҳои манфиатдор ба вуҷуд меоянд ва фаъолият мекунанд. ҳеҷ як гурӯҳи террористӣ, ташкилоти террористӣ ва экстремистӣ дар ҷаҳони муосир дар заминаи хушку холӣ ба вуҷуд намеояд. ҳамаи ташкилотҳо, гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ ҳатман пуштибон доранд аз ҷониби ин ён давлат ва ё ташкилотҳои дигар таҳия мешаванд, ташкил мешаванд ва амал мекунанд, маблағгузорӣ мешаванд, бо воситаҳои зарурӣ таъмин карда мешаванд, бо яроқ аслиҳа таъмин карда мешаванд ва ҳатман аз ҷониби ин ён давлат ё гурӯҳҳои дигар ё созмонҳои дигар пуштибонӣ меёбанд. дар раванди ҷаҳонишавӣ айни ҳол мардум бо як фарҳанги ҳамзистӣ дар сайёра умр ба сар мебаранд. бо пиёда кардани равандҳои терроризм ва экстремизм давлатҳое ки пуштибони онҳо ҳастанд чӣ ҳадафҳоро пешбарӣ мекунанд? ҳамаи ташкилотҳои гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ зери ҳимояи ин ён давлат, ин ён созмони минтақавию байналмилалӣ ташкил мешаванд ва амал мекунанд ва хатари асосии онҳо низ дар амин аст. дар ин замина бояд ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон хуб дарк кунад ки ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ ва равандҳои террористӣ ва экстремистӣ инҳо усулҳои нави муборизаҳои геосиёсии бозингарони сиёсӣ ҳастанд ва инҳо ҳама зери ҳимояву пуштибонии давлатҳо ва гурӯҳҳо бозингарони махсуси сиёсӣ амал мекунанд ва ба воситаи инҳо бозингарони сиёсӣ ҳадафҳои геополитикии худро дар ин ён минтақаи зери ҳадафашон амалӣ месозанд. ҳамаи ин гуна ташкилотҳои террористӣ ва экстремистие ки фаъолият мекунанд аз ҷониби ин ён давлати манфиатдор дар минтақае ки зери ҳадафи онҳо аст таъсис дода мешаванд, маблағгузорӣ мешаванд ва онҳо фаъолият мекунанд ва фаъолияти онҳо пеш аз ҳама равона карда шудааст барои тағйир додани ё сохти конститутсионии ин ён давлат ва ё аз байн бурдани сулҳу амният дар дохили ин ён давлат ва ё ба таври мехостаи худашон бунёд кардани ҳамин давлатҳои миллӣ мебошад. дар ин замина пеш аз ҳама ҷаноби олиам пайваста таъкид месозанд ки мо бояд дар роҳи мубориза бо терроризм ва экстремизм духурагӣ накунем, якҷо бошем, муттаҳид бошем ва танҳо дар заминаи муттаҳидӣ ягонагӣ мо метавонем ки ин
хатар таҳдиди ҷаҳони муосирро аз байн барем. имрӯз дар дунё чандин табодулоти террористиву ҳарбии дигар табодулҳое ки ба вуҷуд омадан сохти конститутсионии давлатро тағйир додан ва ҳокимиятро дигар кардан. оё фарқ байни ҳокимияти пешина ва имрӯзае ки онҳо карданд дар чист ва то кадом андоза тавонистанд ки тағйироте дар назм дар низом ба бор оваранд ва зиндагии мардум то аз чӣ андоза дар ин равандҳо тағйир ёфтааст? бинед, ташкилотҳои террористиву экстремистӣ ҳадафи асосии онҳо дар ҳеҷ ҳолат ва дар ҳеҷ як давраи таърихӣ бунёд кардани давлат, рушду тараққӣ додани давлат ва ё ба таври осоишта таъмин кардани зиндагии мардум набуд ва нест. онҳо аксари ташкилотҳои террористиву экстремистӣ ва пайравони онҳо аз ҳадафҳои ниҳоӣ ва пуштипардагии онҳо огоҳ нестанд. масалан, саркардагони аксари ташкилотҳои террористиву экстремистӣ ва пайравони онҳо худашон огоҳ нестанд ки зери ҳадафи кадом як гурӯҳи манфиатдор ва бозингарони сиёсӣ қарор доранд. онҳо гӯё мубориза барои чизе мебаранд. дар ин ҷода маълум мешавад ки ташкилотҳои террористиву экстремистӣ бо дасти шаҳрвандони худи давлатҳои миллӣ ба воситаи тарғиботҳои хоҷагони хориҷӣ, ба воситаи маблағгузории бозингарони сиёсӣ таъсис дода мешаванд. онҳо бо барномаву стратегияҳои махсуси мубориза бо ҳукуматҳои қонуниро дастрас мекунанд ва ин ташкилотҳои террористиву экстремистӣ ҳар кадом дар дохили давлати худашон бар зидди ҳукумати худашон мубориза мебаранд. имрӯз давлатҳои абарқудрат, бозингарони сиёсӣ ба воситаи ташкилотҳои террористиву экстремистӣ муборизаҳои геополитикии худашонро дар ҷомеаи ҷаҳонӣ идома дода истоданд. имрӯз онҳо бо каме маблағҳои муайян бо гумроҳ кардани шаҳрвандони ин ё он давлати зери ҳадафашон қарор дорда, худи шаҳрвандони ҳамун давлатҳо ташкилоти экстремистӣ террористии худашон таъсис метиҳанд, худашон муборизашонро бар зидди давлат ҳукумати қонунияшон идома метиҳанд ва мехоҳанд ки табаддулоту тағйиротҳои давлатиро дар сатҳи ҳукуматҳои сиёсияшон анҷом диҳанд ва ба қувваи зӯрӣ ва ғасб кардани ҳокимият даст зананд. ва яке аз бисёр нуқтаҳои нозук ин аст ки имрӯз аксари ташкилотҳои террористиву экстремистӣ дар фазои иттилоотӣ ҳам бисёр муборизаҳои шадид мебаранд ва ин гуна ташкилотҳои террористиву экстремистӣ аз ҷониби давлатҳои манфиатдор ва бозингарони сиёсӣ бо шароитҳои хуби технологӣ ва интернетӣ дар фазои маҷозӣ таъмин карда шудаанд ва онҳо аз ҳар як гӯшаи олам дар фазои иттилоотӣ бар зидди давлат ҳукуматҳои қонунии худашон мубориза мебаранд. имрӯз мо мебинем ки чӣ гуна мардуми оддӣ, мардуми сода қурбонии дастисаҳои гурӯҳҳои террористӣ мешаванд ва то чӣ андоза дар дунё муқовимат ва мубориза бо терроризм ва экстремизм ҷараён дорад ва ҳудудан дар як сол чӣ қадар амалҳои террористӣ дар дунё ба амал меояд? раванди муборизаҳои экстремистию террористӣ бар зидди сулҳу амнияти ҷаҳонӣ бисёр муташанниҷ аст ва ин равандҳо мутаассифона бисёр ногаҳонӣ ва печида сурат мегиранд ва агар таҳлилу баррасӣ кунем ҳамасола дар нуқтаҳои даргир ва нуқтаҳои зери таъсири ташкилотҳои экстремистии террористӣ садҳо ҳазор нафар махсусан тоифаҳо ё ки гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа ба ҳалокат мерасанд, махсусан занону бонувон, модарон, кӯдакон, наврасон, пиронсолон ва ин бисёр боиси таассуфи бузург аст ки ҷомеаи ҷаҳонӣ то ҳанӯз ягонагиро дар роҳи мубориза бо терроризм ва экстремизм касб накардааст ва давлатҳои махсусан абарқудрат дар ин роҳ ба ҳам наомадаанд. ташкилотҳои экстремистию террористӣ ҳамеша дар даст силоҳу аслиҳаи бисёр замонавӣ доранд, бисёр хуб маблағгузорӣ мешаванд ва бо дастрасии бисёр комил ва фазои иттилоотӣ доранд. яъне ки вақте ки ин ё он ташкилоти террористию экстремистӣ дастрасии комил бо яроқ аслиҳаи замонавӣ дорад, бисёр хуб маблағгузорӣ мешавад, бисёр хуб дастрасӣ ба фазои иттилоотӣ дорад, маълум аст ки дар пушти ин ташкилотҳои террористию экстремистӣ кадом як абарқудрат меистад, кадом як бозингари сиёсӣ меистад. ҳаёти имрӯзаи инсонӣ ба куллӣ тағйир кардаасту чӣ гунае ки мо медонем имрӯз аз ҳама серфурӯштарин мавод дар ҷаҳон ин аслиҳа ва яроқи
оташфишонӣ ист, ки бахусус ҳамин давлатҳои абарқудрат истеҳсолкунандаи онҳо ҳастанд. Дар ин замина ҷумҳурии Тоҷикистон маротибаи дуюм аст, ки стратегияи миллии муқовимат бо терроризм ва экстремизмро қабул мекунад. мехостем нақши Тоҷикистонро дар мубориза бар алайҳи терроризм ва экстремизм дар минтақа ва ҷаҳон баён мекардед. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз субъектҳои фаъолтарини сатҳи ҷаҳонӣ дар роҳи мубориза бо экстремизм, терроризм ва ифротгароӣ мебошад. дар тамоми баромадҳои худ чи дар сатҳи Созмони Милали Муттаҳид, чи дар сатҳи созмонҳои дигари минтақавии ҷаҳонӣ пешрои миллат ҳамеша ҷомеаи ҷаҳониро барои дастаҷамъона мубориза бурдан бо равандҳои экстремистиву террористӣ ва ифротгароӣ даъват месозад. ва он чорабиниҳое ки дар сатҳи кишвар ва дар сатҳи минтақавии ҷаҳонӣ бо ташаббус ва ё саҳми назарраси ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гарда истоданд ва баргузор гардидаанд, ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дод, ки яке аз субъектҳои фаъолтарин дар ин самт ба ҳисоб меравад ва аллакай маротибаи дуюм аст, ки стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул мегардад. Стратегияи нахустин фарогири давраи солҳои 2016-2020 буд, ки ҳадафҳои дар он пешбинишуда пурра амалӣ гардиданд. ва стратегияи нав низ қабул гардид, ки давраи 2021-2025-ро дар бар мегирад ва дар онҳо ҳадафҳо ва дурнамои муқовимати ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи мубориза бо терроризм ва экстремизм нишон додааст. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати фаъолтарин дар роҳи пешгирии паншавии ташкилотҳо ва гурӯҳҳои террористӣ экстремистӣ ҳам дар сатҳи минтақа ва ҳам сатҳи ҷаҳонӣ шинохта шудааст. ва доштани чунин як сарҳадоти тӯлонӣ бо ҷумҳурии исломии Афғонистон нишонаи он аст, ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон нақши давлати буферӣ ё ки ҳифзкунандаи минтақа аз таҳдиду хатарҳои экстремистиву террористӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз ки мо медонем шаҳри Душанбе яке аз даҳгона шаҳрҳои амнтарини дунё ҳисобида мешавад. ин як дастоварди бузург аст барои мардуми тоҷик, ки дар ин фазои сулҳу амният умр ва сар мебаранд. имрӯз дар дунё дар раванди ҷаҳонишавӣ бо пешрафти илмҳои технологии техникӣ ва дигар фазое, ки имрӯз моро иҳота кардааст, нозуктарин масъала ва нозуктарин силоҳе ки истифода мебаранд дар раванди ҷаҳонишавӣ аз тарафи гурӯҳҳои манфиатхоҳ кадомҳоянд? дар шароити муосир ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ бештар тарғиботҳои худро дар фазои иттилоотӣ пеш мебаранд ва фазои иттилоотӣ мошоҳида пеш аз ҳама равона шудагиаст барои таъсиррасонӣ ба мафкураи ҷомеа. ба даст овардани мафкураи ҷомеа яке аз шартҳои асосии муваффақ гардидан аст, дар кадом соҳае ки набошад. ба ҳамин хотир мубориза барои мафкура, махсусан мафкураи наврасону ҷавонон, яке аз самтҳои стратегии фаъолияти гурӯҳҳои манфиатдор, давлатҳои манфиатдор, созмон ташкилотҳои манфиатдор ва махсусан созмон ташкилотҳои экстремистиву террористӣ мебошад. Экстремизм худашам тарғибот аст, ғояҳои ғаразнок аст, ки ба воситаи ҷой кардани ин ғояҳу андешаҳо дар мафкураи ҷомеаро бо равандҳои экстремистӣ ва террористӣ ҳидоят месозад. ташаккур барои назарҳои дақиқатон. воқеан мушкилоти терроризму экстремизм яке аз проблемаҳои дараҷаи аввал дар дунё қарор гирифтааст. нозуктарин масъала ва доғдортарин мушкилӣ дар байни ҷомеаи башарӣ арзӣ вуҷуд кардааст, ки бо ҳасосияти одамон бозӣ менамоянд. дар самти устуворӣ ва самаронокии низом дар роҳи мубориза алайҳи таҳдидҳои минтақавию байналмилалӣ нақши калидии Тоҷикистон бо фаъолнокии ташаббусу роҳномоиҳо алалхусус таҳияи стратегияҳои амал бар аъло эҳсос мешавад, ки пайваста бо ҷонибдорӣ сурат мегирад. аммо таъмини амнияти дохилӣ ва ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ бахусус осоиши мардум аз ҳар як фарди ҷомеа низ вобаста буда он масъулияти дучанду сарҷамъиро тақозо менамояд. бо ҳамин барномаи мо ба анҷом мерасад. бо барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон бимонед.